тоҷикистон имсол дар радабандии қудрати артишҳои ҷаҳон 11 зина поин шудааст. тоҷикистон иддаои ширкати тоҷикон дар нооромиҳои қазоқистонро рад кард. акнун ширкати ҳавопаймоӣ дар тоҷикистон аз супоридани боҷу андоз озод мешаванд. қазоқистон ва ӯзбекистон дар қирғизистон нерӯгоҳи барқии обӣ месозанд. тоҷикистон дар соли 2023 дар шохиси қудрати ҳарбӣ аз рӯи баҳогузории пойгоҳи Global Firepower дар байни 145 кишварест, ки дар ҷои 120-ум қарор гирифтааст. ин нисбат ба соли 2022 9 зина поин аст. тоҷикистон дар соли 2022 дар ҷои 111-ум буд. кишвари ҳамсояи ӯзбекистон дар радабандии Global Firepower дар ҷои 62-ум аст. бо ин нишондод ҷойгоҳи ӯзбекистон дар иқтидори ҳарбӣ дар соли 2023 8 зина поён шудааст. соли гузашта ӯзбекистон дар зинаи 54-ум қарор дошт. дигар кишварҳои ҳамсояи тоҷикистон аз рӯи баҳогузории Global Firepower қирғизистон дар ҷои 107 ва афғонистон дар раддаи 114-ум ҷой гирифтаанд. қудратмандтарин кишвари ҷаҳон Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, баъд аз он Русия ва дар ҷои сеюм Чин будааст. ҷойҳои охиринро Молдова, Бенин ва Бутан гирифтаанд. тоҷикистон иддаои ширкати тоҷикон дар нооромиҳои Қазоқистонро рад кард. чуноне ки хабар дода будем, Берик Асилов, додситони кулли Қазоқистон, рӯзи панҷшанбе дар парлумони кишвараш ишора кард, ки дар ошӯбҳои моҳи январи соли 2022 шаҳрвандони кишварҳои дигар низ ширкат карданд. вай гуфт, дар миёни гумонбарон шаҳрвандони Ӯзбекистон, Русия, Қирғизистон ва Тоҷикистон низ ҳастанд. дар ҳамин ҳол далелҳои даст доштани шаҳрвандони Тоҷикистон дар ошӯбҳои моҳи январи соли 2022 дар Қазоқистонро Шоҳин Самадӣ, котиби матбуотии Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон, имрӯз ҷумъа дар суҳбат бо хабаргузории ТАСС рад кардааст. Самадӣ гуфтааст, ҷониби Тоҷикистон дар бораи далелҳои ширкати шаҳрвандонаш дар ин рӯйдодҳо аз ҷониби Қазоқистон расман маълумот нагирифтааст. гузашта аз ин, пас аз интишори иттилоъ дар расонаҳо бо истинод ба додситонии Қазоқистон, намояндагиҳои дипломатӣ ва консулгарии Тоҷикистон дар Қазоқистон ба сохторҳои дахлдори кишвари иқомат муроҷиат карданд ва ин далелҳо тасдиқ нашудааст. аввали моҳи январи соли 2022 дар Қазоқистон ошӯби оммавӣ ба вуқӯъ пайваста тазоҳургарон ба пулис ва низомиён ҳамла карданд. президенти Қазоқистон Қосимҷомарт Тоқаев кӯшиши табаддулоти давлатӣ эълон кард ва барои кӯмак ба Созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ муроҷиат кард. то 7 январ вазъ ба эътидол омад. аз 19 январ дар саросари кишвар вазъи фавқулода бекор карда шуд. ба гуфтаи мақомоти Қазоқистон, дар натиҷаи ин ҳодиса 238 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 4500 нафар ҷароҳат бардоштаанд. ҳафтаи гузашта палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон тағйироту илова ба кодекси андозро қабул кард, ки барои ширкатҳои ҳавопаймоии кишвар имтиёзҳо пешбинӣ мекунад. пешниҳоди вазири молияи Тоҷикистон Файзиддин Қаҳорзодаро дар бораи озод кардани ширкатҳои ҳавопаймоии ватанӣ аз андоз аз арзиши иловашудаи вакилони парлумон маъқул донистанд. акнун бо қабули қонуни нав ширкатҳои ҳавопаймоӣ ҳангоми ба Тоҷикистон ворид кардани ҳавопаймо, чархболҳо, қисмҳои эҳтиётии техникаҳои ҳавопаймоӣ, сӯзишворӣ ва равғанҳои молиданӣ барои ҳавопаймои чархболҳо аз боҷу андоз озод хоҳанд шуд. ҳамчунин дар парлумон пешниҳод шудааст, ки хидматрасонии ширкатҳои ғайрирезидентӣ, яъне ширкатҳои хориҷии ҳавопаймоӣ, барои амалиёти лизингӣ, яъне иҷора ба ширкатҳои ҳавопаймоии ватанӣ аз андоз аз арзиши иловашуда озод карда шавад. ин ҳам дар ҳолест, ки дар Тоҷикистон бизнеси нақлиёти ҳавоӣ монополияи оилаи раисҷумҳур буда, дигар ягон ширкат ҳаққи дар Тоҷикистон фаъолият кардан надорад. ягона ширкати давлатии ҳавопаймоии Тоҷик Эйр дар натиҷаи фишорҳои оилаи раисҷумҳур муфлис шудааст. бо ин далел гуфтан мумкин аст қабули ин қонун танҳо барои пур кардани наздикони Эмомалӣ Раҳмон, раисҷумҳури Тоҷикистон, нигаронида шудааст. вазирони энергетикаи Қазоқистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон лоиҳа дар бораи сохтмони нерӯгоҳи барқии обиро имзо карданд.
дар ин бора Арбат нуқта медиа дода навишт, ки бо иҷрои лоиҳаи нерӯгоҳи барқи обии Қамбарота-1 ба бузургтарин нерӯгоҳи барқи Қирғизистон табдил ёфта, таъмини об дар тамоми Осиёи Марказиро ба эътидол меорад. гуфта мешавад, иштироки Қазоқистон дар лоиҳа дар доираи тавофуқҳое сурат мегирад, ки дар ҷараёни сафари расмии президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосимҷомарт Тоқаев ба Қирғизистон дар моҳи майи соли 2022 ҳосил шуда буд.